Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Имрӯз қарор дорум дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинҳои беҳтарину банавои гирифтагем. Кӯшиш мекунем, ки ҳама рӯза барои шуморо пешкаш гардонам. Навора то охира тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна мешавем ва фикротонро оиди нархи наво бинависонен. Нархи навои мошино арзон аст ё ки қимат аст, ҳатман фикротонро бинависонен. Ба шумо тамошои хуб ва хонон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед граница гузаред, аммо намедонед аз кадом ширкати боваринок истифода баред. Мо ба шумо ширкати акаи Муҳриддинро тавсия медиҳем, ки ин ака шуморо ба граница бе ягон мушкилӣ бурда мебиёрад. Мошинаш мошини замонавӣ мебошад ва шахсое ки айноми канали Автотиҷе сухан мекунанд, ба онҳо 500 рубл тахфиф пешниҳод мекунанд. Марама Land Cruiser 200 бародаро, солош 2014, объёми моторуш 4,5 дизела, Европа. Хоб, расходшам кам, гиза фули фулай. Мисол худаш автоматӣ паст мешавад, баланд мешавад мошин. 6та 5та камера. Марамат агар пешам тамошо кунем бародаро. Салон шам мегирам, салон шам як тамошо кунем. 14 отпечатки, обогрев лифт, мультирул, хоб, сиденье лифт, автопилот, хоб, старт-стопай, монитор, автомат, климат-контрол, люкам дорад, массаж, охлаждение, полный наворот. Марамад нагай хафон як тамошош кунем. Хоб, нархи ира чанд сум гуфте саба? 400. Хоб, 14 солаш. Номери ака 907 82 18 18 938 83 18 18. Занг мезанед, барои шуморо бештар маълумот мета. Эра чанд сум гуфте сабуша? Хоб, як нархшам мепурсем. Хоб, нархиш 480 ҳазор сомонӣ бародаро. Айноми канали Автолайф занг бизанед, барои шуморо арзон мекунанд. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро. Тамоми молҳои ороиширо ай мошинро дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинда бигем ҳастай, лампочкаҳое ки ксенон, дигар чизое ки мошинро яъне базеб мекунанд ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо бепулай. Хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Боз як магазин хушус съёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Хоб, Е-класс бародаро, 2006 сол, Япония. Хоб, объёмаш 3,5. Як тамошо мекунем. Хоб, салонаш. Хоб, электропакет, кожаный салон, люк. Ҳама тарафа. Хоб, чорта электропакет, коробка, автомат, монитор, кондиционер, хоб, люк, кожный салон, ҳама чӣ дора. Чанд та гуфтед шакайра? 110 000 бо муомила мешавад. Ин ҳамин номро 885 85 01 10. Хоб, касе харидорай мараман занг мезанад. Хоб, BMW бародаро, 2008 сол, BMW 5 Porsche MK. Хоб, моторш 3 се ниски, се ниски мегуфтем боира. Хоб, 2008 сол як тамошо мекунем. BMW тай вагон, тай вагон мегум, тай чи навес вагонан ё. Хоб, салонаш кожный салон, электропакет. Чорта электропакет, кожный салон, коробка, автомат, монитори калон, люк. Хоб, ҳама чӣ дора, старт стоп. Хоб, бояд састани зур. Акаҷон, чанд та гуфтӣ ира? Ай акаҷон, чанд та гуфтӣ? 110 000 бо муомила мешавад. 110 000 мега бо муомила мешавад. Хоб, 907 50 57 57. Марамат касе харидорай занг бизана бо муомила кунад. Opel Zafira бародаро, 2006 сол, объемаш 2.2, бензини холия. Хоб, тонировкаш чанд қай дига ака? 2 моҳ. 2 моҳи дига тонировка дора. Хоб, 75 та бо савдо мешавад. Хоб, салонаш. Хоб, чӣ холои нав. Салонаш тоза. Состояние соус. Задний камера, тонировка, ҳама чӣ дора. Нарой пеш электропакет, чорта электропакет, коробка, автомат, кондиционер, хоб, бензини холӣ, задний камера, ҳама чиш аст. 75 000 бо муомила мешавад. Ака, номро чанда? 93 198 198 71 71 75 75. Занг бизанед накарда хатиш муомила кунед. Opel Hatchback бародаро, 98 сол, 1.6 простой. Хоб, як мебинем. Чашкош. Чашкош соз буда. Я чанд созед? 42. 42. Ҳуҷҷат дора ака? Хоб, солона ҳуҷҷат дора. Салонш. Барои пеш электропакет. Кондиционер дора ака? Кузовшам тоза буда. Шишаи тоза. Краскаш нав кадаги ахша? Нахе гирифти. Нахе гирифтаги. Да, омада нав гирифти. Дарои ақибаш транзит вагони буд, айш накард. Дигим дастаян, короче. Хоб, дарои ақиб рушной, дарои пеш электропакет, коробка, механик, кондиционер дора гуфтӣ ака? Кондиционер кор мекуна. 387 000 пробег. Хоб, состояние соз. Чанд та гуфтеси ака ҷонира? 42 бо савдо мешавад. 42 бо муомила мешавад. Номро чанда? 935 935 2304 2304 36 36. Занг бизанед накарда хатиш муомила кунед. Toyota Fielder бародаро 2006 солона 1.8 объёмаш. Хоб як тамошо мекунем. Ҳафтод панҷта мега бо муомила мешава. Як салонша мебинем. Хоб салонаш тоза, электропакет. Toyota Fielder. Тонировкаш чанд қай дига ака? Хоб. Як моҳи дига тонировка дора. Хоб, ақибошам электропакет, састани ҳиссос. Хоб, чорта электропакет, коробка автомат, монитор, хоб, кондиционер. Ҳамаи ҷош наворош кор мекунад. Номро чанд ака? 902 902 90 51 01. Хоб, каси харидора марҳамат занг бизана акада хати шумо милад.